Ассаламу алайкум рахматуллохи ва баракату. Бародаро, ина имрӯз як шогирд овардагием кор. Ҳам корш овардагием, ҳам ёд мегирад дар трактор. Бо то обед ина кор кард 2000. Помощник чиста помощники худам. Ҳами ёрдам кард ки ҷое ки трактор гирифта наметавист наздики мошин ва лопатка исмаш партов. Барое ки бигирмаш свобода бе ягон тракторам, ягон техника, ягон мошина нозада бигирмаш мисол. Ҳамин хел бародаро, бё чоя брезмет. Ҳамин хел фақат дам мегирем, рӯзи дуруз ҳамин хел гузашта бародаро, ина 3 соат кор 2000 бо дар трактор чанд қа нигаҳ кард, ёд гирифт. Бародаро, кадумет ки кори стройкара соз мефаҳме, кори стройкара ки соз ки мефаҳме, ози номероам мемонам бо дар тах. Дика секас шен хуна, барои ҳамин хунара просто ҳамин корпусша бардоштан, мебардори буд мекунӣ, сумша сраза мегиран метиҳанад. Бачаҳои тоҷик ҳамо бачаҳои тоҷикан чанд рӯз бег омадаги чанд хонаша гирифтагиай, я ду хонаи дигаш мондагиай, ду этажа хона корпуса мебардоред, кришаша мезанен, сума мегирем, бо далши фасада чизеш меган ҳамо карочи асталниша бо дига договор мекунем, кор мекунем, ойлика мегирем сумша. ҳазор раҳмат барои подписатсия кардан, барои тамошо кардан, видеоро дастгирӣ кардан. Худованд нигаҳдорту боша. Иншоаллоҳ бо ҳамиҷа даем дар хизмати мардуми тоҷик ҳастем иншоаллоҳ.